ҳама каса хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки шумо дар барномаи зан ва мард ҳастен қисми шашумаш. як бародармон ай Тоҷикистон, миллаташ узбек, дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад. дӯстони азиз, аз ман хоҳиш кард ки як зани дар корш аст, муъмину мусулмон бошад, ду фарзанда ки ин бародарро меҳрубонӣ кунад ва ба худи бародар меҳрубон бошад. дӯстони азиз, ин бародар дар Душанбе будааст, хонаи падару модараш дар Турсунзода хонаву дар дорад, ду фарзанд дорад ки синфи 4 аст, ба фикрам хато накунам. ва дар описания информатсия мемонам. зани муъмини мусулмон дар кора ки фарзанд дошта бошам меша, бефарзандам бошам меша. ҳамин бародар ба мо муроҷиат кард ки ман ба ҳам хел занаки нағз дар кор аст ки зиндагиро биқапа зиндагиро пеш барам. ҳамун кӯдако дар хонаи падар модаршан мехоҳад ки ҳамун як модаре як зане бошад ки ҳамун кӯдакоро вақти мактаб рафтан сари либосшона тозаак хушрӯа кунаву онҳоро ба мактаб фиристонад. мехоҳад ки дар бараш як зани муъмини мусулмони бақувват бошад, ба дили гурда бошад, ки ҳамин мардак тавона зиндагиша пеш барад. худо нигаҳбонтон бошад. кадоме ки дар бораи ягон зане маълумот доред дар Тоҷикистон, албатта марҳамат нависед. дар Душанбе аст. фарқ надорад ки вай арӯс аз куҷо аст. шавҳар кардагиам боша мешавад, духтари катта синни солаш рафтагиам боша мешавад. бародароне ки маълумот доранд ба мо расони ватсапда. нафароне ки синни солшон ба ҷои рафтагӣ аст, ҳеҷ гап надорад. иншоалло ки беҳтарин оила мешавед шумо. ҳам бародарам хай дар ҳамин положение аст ки хай сири асрори вай бародарак гуфтан барои мо амонат аст. мо наметонем ки бигем сири асрорша. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, кадоме апаву хоҳар дора, шавҳар нокардагӣ синни солаш рафтагӣ, марҳамат муроҷиат кунед. беҳтарин нафар аст ин одам, ба мо муроҷиат кардагӣ аст. забони тоҷикӣ 100% гап мезанад. падар модараш дар Душанбе, худаш дар Турсунзода хона дорад. ҳам дар Душанбе таксӣ мезанад, ҳам бо ай регар бор меорад. дар Душанбе бизнес мекунад, зиндагиша пеш мебарад иншоалло. ду гудак дорад. ҳардаш бачаам, ба фикрам хато накунам. ӯ дар описания мемонам, бародаро омада бихонен, каседа ки маъқул аст. зани шу додан мақсад муроҷиат кардан ҷои айб шармаш нест. бародарони азиз, баъзе одамо медонам ки то 34, 35, 36 сола аллакай оли шавҳар надоранд. анамино беҳтарин мешавад. нафароне ки бо мақсад як кӯдак дорад дар Тоҷикистон, дар вагон, дар қади кӯчаву дар дигар общежития, дар квартира нашина, марҳамат рафта шӯи ҳалол кунад, зиндагишона пеш баранд. худо нигаҳбонтон бошад. мо дар хизмати шумоем. дар шаҳри Екатеринбург фаромӯш накунед ки як духтар ҳаст 26 сола, як духтар ҳаст таваллуди 90, як духтар таваллуди 91, якта ҳаст хато накунам таваллуди 40 сола, таваллудш не 40 сола, 41 сола аст, 43 сола ҳам ҳаст. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. 1978 дар Москва. дӯстони азиз, салом ба ҳама мухлисони канали Я Таҷик. дӯстони азиз, выпичка барои занако пухтупас, марҳамат кори нав дар кор бошад, марҳамат алоқа кунед ба ҳамин онро. худо нигаҳбонтон бошад. ва лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. барои модарон, занон, хоҳарон, марҳамат кор дар шаҳри Екатеринбург. занг занед, пурсед. навори ояндаи проекти зан ва мард. як духтари инвалид мехоҳад ки шавҳар кунад. навори ояндаи проекти нав, проекти зан ва мард. як духтари инвалид мехоҳад шавҳар кунад. интизор бошед.